Салом, бинандагони азиз. Таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳонро дар Ахбори Озодӣ тақдими шумо мекунем. Имрӯз 6 сентябр ин мавзӯъҳоро дорем. Киҳо бахшида мешаванд? Вакилони парлумони Тоҷикистон ба муносибати солгарди истиқлолият авфи 16 ҳазор маҳкумшудаҳо ва гумонбаронро тасвиб карданд. Бояд ҷомеаи шаҳрвандии мо ба онҳо муносибати баланди инсондӯстонро ҳувайдо намояд. Парчамбардорӣ дар Панҷшер. Дар пайи нашри хабари ишғоли Панҷшер аз сӯи Толибон, Ҷабҳаи муқовимати миллӣ онро нодуруст хонд. Меравад ё мемонад? Халиқ Бонк Қазоқистон гуфтааст, фаъолияти худро дар Тоҷикистон муваққатан идома хоҳад дод. Имрӯз вакилони Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон қонуни деринтизор дар бораи афвро қабул намуданд. Дар ҷаласаи ғайринавбатии парлумонӣ гуфта шуд, ки ин 17-умин қонуни авфи маҳбусон дар Тоҷикистон ба шумор меравад. Аз чанд моҳи пеш баҳсу суҳбатҳо атрофи ин тарҳ зиёд садо медод, ки ин навбат киҳо афв мешаванду киҳо не. Барод Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ дар бораи ҷузъиёти қонун ва аз он мегӯянд, ки мақомоти шаҳру навоҳӣ вазифадор шуданд афвшудаҳоро бо ҷойи кор таъмин намоянд. Қонуни нави афв дар Тоҷикистон ба 16 ҳазор нафар рабт мегирад. Дилшод Талбакзода, муовини додситони кулли Тоҷикистон, зимни муаррифии тарҳи он дар Маҷлиси намояндагон гуфт, аз ҷумла 10 700 нафар пурра аз ҳабс озод шуда, муҳлати адои ҷазои 5300 нафар маҳбус кам карда мешавад. Ҳамчунин маҳкумшудагоне, ки ба ҷазои якумра маҳкум шудаанд ё нисбати онҳо ҷазои қатл ба ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ иваз карда шудааст ва маҳкумшудагоне, ки дар маҳалли адои ҷазо ҷинояти қасдона содир кардаанд, қонуни мазкур татбиқ карда намешавад. Ба гуфтаи муовини додситонии кулли Тоҷикистон, татбиқи қонуни авфи аз зиндон раҳо шудани маҳбусон доғи судиро пок намекунад. Аммо бархе вакилон пешниҳод кардаанд, ки афроде, ки бар асоси қонуни афв аз зиндон раҳо мешаванд, доғи судияшон низ аз байн бурда шавад. Чунки мо ӯро афв мекунем, вақте ки афв мекунем, вай имконе дорад, ки ба ҷои кори пештараш ба корҳои нав пурра ва ҳаматарафа омода гардад. Яке аз роҳҳои пешгирӣ кардани минбаъда ҷинояти онҳо дар байни мардум ва дар байни кишвар аз он иборат аст, ки бояд ҷомеаи шаҳрвандии мо ба онҳо муносибати баланди инсондӯстонро ҳувайдо намоянд. Қонуни афв бояд дар 2 моҳи оянда иҷро шавад. Дар ҷаласаи ғайринавбатии парлумон гуфта шуд, ки мақомоти шаҳру ноҳияҳо вазифа доранд маҳбусони афвшударо ба ҷои кор таъмин кунанд. Лоиҳаи қонуни мазкур шахсони зеринро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои ҷазо пурра озод мекунад: шахсоне, ки аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир кардаанд, шахсоне, ки нисбати онҳо иҷрои ҳукм мавқуф гузошта шудааст, ҷазо нисбати онҳо шартан татбиқ карда нашудааст, ҷазоро дар колонияҳои ислоҳии сукунат адо мекунанд, шартан пеш аз муҳлат аз адои ҷазо озод шудаанд, ба ҷазои дигаре аз ба маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд набуда маҳкум шуданд ва барои ҷиноятҳои хусусияти иқтисодӣ дошта маҳкум шуданд ва зарари моддӣ расондашударо пурра барқарор карданд, аз ҷавобгарӣ озод карда мешаванд. Соли 2019 низ чунин қонуни афв дар Тоҷикистон қабул шуд, ки ҳудуди 20 ҳазор нафарро дар бар гирифта буд. Мақомот шумораи умумии маҳбусон дар зиндонҳои Тоҷикистонро ошкор намекунанд. Дар татбиқи қонунҳои гузаштаи афв аз ҳолатҳои коррупсионӣ хабар дода шуда, ба тақозои раиси ҷумҳури Тоҷикистон ҳайати пешгирӣ аз чунин ҳолатҳо таъсис ёфта буд. Рӯзи 6 сентябр Толибон навори видео нашр намуданд, ки дар он парчамбардории Толибон дар назди бинои ҳукумати вилояти Панҷшери Афғонистон мушоҳида мешавад. Онҳо иддао карданд, ки охирин истеҳкоми муқовимат ба ҳукми Толибон ишғол шудааст. Дар нишасти матбуотии рӯзи душанбе сухангӯи Толибон Забиулло Муҷоҳид гуфт, тамоми Афғонистон зери назорати Толибон аст. Хабаргузории Рейтерс тасдиқи онро пайдо кард, ки навор воқеан дар маркази вилояти Панҷшер гирифта шудааст. Мавқеи офтоб аз он шаҳодат медиҳад, ки навор субҳи байни соатҳои 7 ва 8 бардошта шудааст, вале замони наворбардорӣ маълум нест. Дар ҳамин ҳол раҳбари ҷабҳаи муқовимати миллӣ Аҳмад Масъуд дар шабакаи Твиттер навиштааст, ки ӯ дар ҷои амн аст. Аҳмад Масъуд дар як паёми садоӣ, ки ҳамин чанд лаҳза пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд, гуфт, набард идома хоҳад кард. Ҳоло бармегардем ба Тоҷикистон, ки дар ин ҷо ҳам ба мавзӯи Панҷшер таваҷҷӯҳ зиёд аст. Коршиносон дар Душанбе таъкид мекунанд, муқовимат дар Панҷшер давомдор мешавад. Гуфтугузорҳо дар ин заминаро дар гузориши Муллораҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин тамошо мекунем. Ҷомеаи Тоҷикистон таҳаввулот дар дараи Панҷшери Афғонистонро бо диққат пайгирӣ мекунад. Бахусус хабарҳо дар бораи пешравии Толибон дар Панҷшер вокунишҳои зиёдро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба миён овардааст. Доираҳои коршиносӣ дар Тоҷикистон бар ин назаранд, ки муқовимат алайҳи Толибон ба ин зудӣ хомӯш намешавад. Ҳатто худой накарда дар сурати шикасти Панҷшер ҳам ҳаргиз ҷараёни муқовимат дар Афғонистон қатъ нахоҳад шуд, балки на танҳо дар ин вилоят, дар ин дара, балки дар манотиқи дигар низ дар оянда шоҳиди хезишҳои мардумӣ алайҳи истибдод ва зулми ҷараёни ифротии Толибон хоҳем буд. Дараи Панҷшер, яъне водии Панҷшер, як зиёда аз 20 дараи дигар дорад. Яъне ҷуғрофии Панҷшер ҳаминтавр аст, ки метавонед бо қувваи чандин баробар аз шумо зиёд муқовимат кунед. Як ҷанг дар Панҷшер ба мавзӯи аввал дар шабакаҳои иҷтимоӣ табдил шудааст. Чандин нафар аз фаъолон аз ҳукумат талаб доранд, ки сафорати Покистон дар Душанбе баста шавад. Ин талаб баъд аз он садо дод, ки хабарҳо дар бораи ҳамлаҳои паҳподҳои Покистон ба Панҷшер расонаӣ шуд. Бархеҳо дар Тоҷикистон бовар доранд, ки маҳз дахолати Покистон боиси пешравии Толибон шудааст. Дар ҳақиқат паҳподҳо ё ҳавопаймоҳои бесарнишини Покистон бисёр ҷиддӣ Панҷшерро дина шаб бомбаборон карданд ва вазъиятро хеле вазнин карданд. Яъне агар ба ин тараф баргардем, бигӯем, ки ҳамин воқеият дар Афғонистон сурат гирифтааст, ба расмият даромад, ки Покистон бо мардуми тоҷик дар Панҷшер ба ҷанг даромадааст. Яъне мехоҳад, ки Панҷшерро тобеи Толибон бигардонад. Мақомоти Тоҷикистон дар робита ба таҳаввулоти ахир дар Панҷшер расман изҳори назар накарданд. Пештар раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон гуфт, бояд ҳуқуқи тоҷикони Афғонистон дар ҳукумати оянда ба инобат гирифта шавад, дар акси ҳол ҳукумати Толибонро эътироф нахоҳанд кард. Коршиносон мегӯянд, дар шароити феълӣ аз ҳукумати Тоҷикистон наметавон интизори бисёр зиёде дошт. Муллораҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Мавзӯи марбут ба Афғонистонро идома медиҳам. Вазъи иқтисодӣ дар ин кишвар пас аз тасарруфи Толибон бадтар шудааст ва мардуми муҳтоҷу фақир барои пешбурди зиндагии худро ба ҳар тараф мезананд. Аммо дар ин миён як тиҷорате дар баъзе вилоятҳои Афғонистон ва бахусус Қандаҳор авҷ гирифтааст ва онро метавон тиҷорати марг номид. Ҳоло дар Қандаҳор даромади онҳое зиёд шудааст, ки дар дуконҳояшон тиру туфангу автомати Калашников мефурӯшанд. Кавмарсиято мавзӯъро идома медиҳад. Бо омадани Толибон ба Афғонистон тиҷорати Хон Муҳаммад авҷ гирифтааст. Ӯ тиру туфанг ва ҳар навъ аслиҳаи сабук мефурӯшад. Дуконаш дар ноҳияи Панҷвои Қандаҳор аст, дар зодгоҳи гурӯҳи Толибон. Зоҳиран аз касе ҳам иҷозаи фурӯши аслиҳа намегирад ва ҳақ ҳам надорад аз муштариёнаш пурсад, ки аслиҳаро бо кадом ҳадаф мехаранд. Вазъи бадтаршудаи иқтисоди Афғонистон ва беманбаи даромад мондани мардум онҳоро маҷбур кардааст, ки тиру туфанги пинҳонашонро ба Хон Муҳаммад фурӯшанд. Мардуме, ки солҳои дароз дар хона аслиҳа доштанд, барои фурӯш ба дукони мо меоранд. Мо онҳоро мехарем ва ба Толибон мефурӯшем. Хон Муҳаммад на танҳо тиру туфанг мефурӯшад, аз ҳоло ба фурӯши парчамҳои Толибону кулоҳҳо бо шиорҳои ин гурӯҳи тундрав оғоз кардааст. Навъҳои гуногуни туфанг, норинҷак, васоили мухобироту тир дар дуконаш фаровон аст. Толибон солҳои дароз аслиҳаро аз бозори сиёҳ мехариданд, ҳоло дигар озод аст. Илова бар ин, аслиҳаву муҳимоти ҷангиро аз артиши шикастхӯрдаи Афғонистон ғанимат гирифтанд. Пойгоҳҳои раҳо кардаи артиши Афғонистону кишварҳои ғарбӣ барои Толибон манбаи даромад шуданд. Ҳоло дар бозорҳои Қандаҳор ҳар чизеро ки аз ин пойгоҳҳо гирифтаанд мефурӯшанд. Аз чӯбу тахта гирифта то оҳану дигар васоиле ки барои сохтмон ба кор меравад. Толибон пойгоҳи артишро ишғол карданд ва баъзе аз ин чизҳоро мо аз онҳо харида дар инҷо ба фурӯш гузоштем, аз ҷумла бушка, тахта ва дигар чизҳо. Аммо талабот ба маҳсулоти Муртазо каме аз талабот ба моли Хон Муҳаммад зиёд аст, ки толибон барои ҷорӣ кардани идеологияи ифротии худ ба кор мебаранд. Халиқбонк Қазоқистон бо ирсоли як нома ба Бонки миллии Тоҷикистон хабар додааст, ки тасмими қатъи фаъолияти шӯъбааш дар Тоҷикистонро муваққатан боздошт ва бонк ҳоло кори худро идома хоҳад дод. Қаблан, яъне 5 август, маъмурияти Халиқбонк Қазоқистон бо нашри як баёния гуфт, ки ният дорад фаъолияти шӯъбаи бонкро дар Тоҷикистон ихтиёран қатъ кунад. Бонк гуфта буд, ки мехоҳад ба тарҳу лоиҳаҳои пурсамартаре роҳ орад ва аз ин рӯ аз кор дар Тоҷикистон, ки чандон пурсамар набудааст, даст мекашад. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо ман дар студия аст. Абдулло, салом ва нахуст бигӯ, ки барои сокинони Тоҷикистон фаъолияти ин бонки қазоқӣ то куҷо муҳим аст ва оё билохира дар Тоҷикистон ин бонк мемонад ва ё меравад? Салом, Шаҳло. Қазоқистон барои Тоҷикистон шарики хеле муҳими тиҷорат аст ва пас аз Русия дар радаи дуввум меистад. Аксарияти ғалла, гандуму орд, гази моеъ ва чандин маҳсулоти ниёзи аввалро Тоҷикистон аз Қазоқистон ворид мекунад. Аз ин рӯ барои соҳибкороне, ки ба воридоти орду, гандум ва газ ба Тоҷикистон машғуланд, фаъол боқӣ мондани бонки қазоқистонӣ хеле муҳим аст, чун тавассути суратҳисоб дар ин бонк метавонанд мустақим пулро ба ин кишвар фиристанд. Қисме аз сокинон ҳам ба ин бонк ҳамкорӣ мекунанд, чун мегӯянд доим пули нақди хориҷӣ дорад ва банкоматҳояш ҳам ҳамеша фаъол ҳастанду ба фарқ аз бонкҳои Тоҷикистон ҳамеша пул доранд. Тавре дар боло ҳам ишора кардӣ, аввали моҳи август Халиқбонк ё Бонки халқии Қазоқистон эълон кард, ки фаъолияти шӯъбаашро дар Тоҷикистон ихтиёран қатъ мекунад ва аз кишвар меравад. Самад Умурзаков, иҷрокунандаи вазифаи раиси раёсати Халиқбонк Тоҷикистон, рӯзи 6 сентябр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, саҳмдори бонк бинобар сабабҳои иқтисодӣ, яъне кам будани даромади бонк, тасмим гирифт фаъолияти онро дар Тоҷикистон боз дорад ва ба лоиҳаҳои пурсамару сердаромади дигар тамаркуз хоҳад кард. Аммо Ҳоким Холиқзода, раиси Бонки миллии Тоҷикистон, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ахиран аз Халиқбонки Қазоқистон нома гирифтанд, ки тасмими хатм шудани кори бонк дар Тоҷикистонро муваққатан боздоштааст. Абдулло, қабл аз шурӯи барнома мегуфтӣ, баъзе суҳбатҳои дигар ҳам ҳаст, ки гӯё тафтишҳои пай дар пайи Бонки миллӣ боиси дилсард шудани Халиқбонк ва як сабаби қатъи кораш гаштааст, не? Бале, Шаҳро, бо мақомҳои гуногуни ин бонк дар Тоҷикистон ва Қазоқистон суҳбатҳо доштам. Як корманди баландпояи ин бонк, ки ҳаққи суҳбат бо матбуотро надорад ва нахост номаш бурда шавад, гуфт, дар соли душвори 2020 маъмурони Бонки миллии Тоҷикистон беш аз 15 маротиба онро тафтиш карданд ва бар замми ин даромадҳои бонк кам аст. Дар ин ҳолат саҳмдори Халиқбонки Тоҷикистон, ки Бонки халқии Қазоқистон аст, тасмим гирифт, ки фаъолияти бахшашро дар Тоҷикистон қатъ кунад. Аммо Ҳоким Холиқзода, раиси Бонки миллии Тоҷикистон, ин иддаоро рад кард. Ба гуфтаи ӯ, нозирони Бонки миллӣ Холиқбонкро соли 2020 танҳо як маротиба санҷиш карданд ва ду бори дигар ба хотири боз кардани як марказаш ба назорат рафта буданд. Холиқбонк Тоҷикистон яке аз 15 Бонки миллӣ бисёр хуб аст, агар фаъолият кунанд. Ман ба маълумот шуморо як чиз дига мерасонам, ки вай аллакай раиси раёсати худи Халиқбонк аз вай Қазоқистон мактуб нависанд ба номи мо, ки муваққатан, яъне ки баста шудани бонкро муваққатан боз доред ва бонк фаъолияти худро дар оянда давом доданист. Ин мактуба ва ё ба номи ман карданд. Ин мактубе, ки расман омадагӣ аз номи роҳбарияти Халиқбонк Қазоқистон. Ташаккур мегӯям ба Абдулло ва барномаро дар ҳамин ҷо ба поён мебарам. Бинандагони азиз, ёдатон нарад, ки фардо бо хабарҳои наву тоза ҳамаи шуморо дар барномаи субҳ ва шом мунтазир ҳастем. Худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо азизон бошад.